салом, манзури шумост барномаи иттилоотии хабар барои ту. штамми омикрон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон рӯзи 7 январ дар лабораторияи Маркази технологияҳои пешрафтаи Вазорати рушди инноватсионии Ӯзбекистон муайян шуд. ба иттилои манбаъ, омикрон аз як шаҳрванди хориҷӣ ки аз Дубай ба Ӯзбекистон меомад пайдо шудааст. дар канали телеграми Вазорати тандурустии Ӯзбекистон гуфта шудааст, дар кишвари мо штамми омикрон муайян карда шуд, чораҳои эҳтиётӣ пурзур карда мешаванд. дар ҳоле ки аз 1 то 4 январ камтар аз 100 ҳодисаи гирифторӣ ба COVID-19 ба қайд гирифта шудааст. аломатҳои хоси сирояти омикрон ин дарди гулӯ, ихроҷи оби бинӣ, тез атса задан, хастагии шадид, дарди бадан ва дарди сар мебошад. тибқи маълумоти Созмони ҷаҳонии беҳдошт, ин варианти вирус 32 мутатсия дорад ва ин тағйирот сироятпазирии омикронро зиёд намуда, сатҳи воридшавии онро ба бадани инсон зиёд мекунад. ин вирус барои пиронсолон хатари бештар дорад. шумо чӣ фикр мекунед? ин вирус то чӣ андоза метавонад ба саломатии мо хатар дошта бошад? фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед. то хабарҳои дигар